ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи Таҷ ММА. пеш аз саршавии шумо хоҳиш мекунем ки дар канали мо обуна шидана фаромӯш накунед. Юқа вақти тира намегира, аммо мада мотиватсия метавад ки бо мо видеороликҳои беҳтарина пешкаштон кунам. Беҳтарин дастгирӣ то барои мо лайк мондану дар канал обуна шиданай. Лайк аҷихида боши сар мекунед. чӣ хеле ки мо шумо медонем, Некрuz Мирхоҷиев дар турнири Bellator 264 бар зидди Эд Кокҷеймс ҷанг мекард. бинобар аз сабаби натиҷаи тести Эд Кокҷеймс манфӣ баромадан ин ҷанг атмен нашид. дар ин бора дӯсти наздики Некрuz Муҳаммад Наимов дар инстаграми худ бо суханҳои дастгирикунанда Некруза дастгирӣ кард ва чунин нависонд: ҳамаш бо хости худо мебошад. Некрuz, мо тест супоридем ва якним рӯз маҳкам будем ва ҳамаи кора кардем то ки теста барбод натиҳем ва ба ҷанг тайёр бошем. бародаро, умедворам ин ҳолатам мефаҳманд. ҳамхи мо дар иҷа айбдор нестем. худи Некрuz Мирхоҷиев низ дар навори видеоӣ ба ҳамаи мухлисон ки ин ҷанга интизор буданд якчанд сухан гуфт. Ассаламу алейкум, мои дорогие друзья. Хочу вам сообщить весть по поводу моего предстоящего боя, который отменили по причинам того, что мой оппонент не сдал тест на COVID-19. По этой причине бой отменен. Нам сказали, что найдут соперника до вечера. Мы ждали, мы были готовы ко всем. Но, к большому сожалению, не нашли соперника. Прошу прощения у всех братьев моих, которые хотели приехать на бой. Братья, мы все сделали для того, чтобы этот бой состоялся. Но, к большому сожалению, руководство не смогли мне найти другого соперника. Бой мой отменен. хуб дӯстон, албатта ин хабари бадае, чунки варзишгар 1.5 моҳ тайёрӣ мебинад, аммо манфӣ баромадани тест сабаби атмена шудани ҷанг мешавад. ба Некрuz гуфтанем ки дар ҳама ҳолат варзишгар ҷанговар бояд дилшикаста набошад. мо ҳамеша бо туем, дастгири туем. рӯзҳои беҳтарин ҳоло дар пешанд. дилшикаста набош. дӯстон, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Некрuz ба дастгирии мо шумо ниёз дорад. дар ин ҳолат бояд дастгирӣ кунем, то ки ноумед нашавад. дар комментария фикротона нависед. хуб дӯстон, инҳо буданд хабарҳои тозатарин аз ҷаҳони ММАи тоҷик. ҳозир боша подписатсия кардану лайк аҷихидана фаромӯш накунед, чунки ҳамавақт хабарҳои ҷолиб ба мо пешкаштон мекунем. раҳмат ки моро тамошо кардем. То видеоролики навбатӣ, хайр.